ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони ҳамешагии канали Авто ТВ. дӯстон, имрӯз як дона хона аст аз шаҳри Бохтар. рӯи хотири комменти шумо ки аз Бохтар як хонаи конкрет нимон биё, ина бардор тамошо кунен. Акамон ҳодиқаташ гап мезанад. хулас баҳзур бошен, да пешон як донаи кофеи талха бимонем бизанен, наора тамошо кунем бардоро. дӯстон, шумо агар ки хонадорен ё ки мошин ё ки замин ё ки ягон молу маҳсулот техника бошад, агар метавонед дар рақамҳои мо муроҷиат кунед бардоро барои савдо кардан, яъне ки барои фурӯхтан. барои ҳамкорӣ ҳам метавонед занг бизанед дӯстон. дӯстон, ман имрӯз барои шумо чиро пешкаш мекунам? брусчаткао барои зебоии замонавӣ барои ҳар як ҳавлии шумо. агар хоҳед ки шумо ҳавлитон ё ки роҳрав ё саҳни хонатон намуди шина муосир ва ҷалбкунанда дошта бошад, пас бардор ҳамин интихоби брусчатка ин беҳтарин аст. барои зебо кардан устувор ба обу ҳавои гуногун тобоварай ҳатто солҳои дароз ҳам хизмат мекунад. барои роҳрав, таваққуфгоҳ, гирди ҳавлӣ, ҳавз ё боғчаҳо беҳад мувофиқ аст. насбаш осон бардоро, насби осон. нархҳо бесокулаш аз 45 то 50 сомонӣ, ба сокулаш бошад дӯстон аз 50 то 65 сомонӣ. сифати баланд, нархи дастрас ва интихоби васеъи рангҳо. суроғаки ҷой бардоро. шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ. соҳиби цех хади акай Абдулло. рақами ватсап ва дасти ака вобандагиам. метавонед ки шумо занг зада рафта аз хади ҳамин ака харидор кунед. ина давом метиҳем видеоро. дарвозаи берунаш, дарвозаи калон 3 метр, калитка отдельная. мерем ба рӯи ҳавлӣ. медроем. пеши ҳавлӣ нишон метиҳем. хаб кун. инаи мисол трубаи об гузарондаги майдайро об 100% меояд. об фашаст рӯи хона қатӣ 100% об меравад. диси ора ҳақиқат. бу маҳкамаш мекунӣ маҳкамаша. тамом крайник мондагим. и качае скважина задагим. полностью скважинарам овуш дуруни ҳами латок меравад. инаи труба барои мотор мондагим. ба дуруни хонара рафтага ба баняра иҷа мотор мемонӣ оврус ҳамихе дуруни баня меравад. инаи ҳавлиҳои ҳавлину полни ҳама стяжка кардагиай. инаи латок полностью агарода об мерава зира бо сёмка мекунам. и ҳавлияй карочи угулда тандрай амзанум я тандр кадаяпа. ини ғиштор овардагим барои намиҷада алоқхона каданим. навеси ҷои кат каданим ам пешхонада. хай ба амодами хонахар худаш мумкин уша давом так. уҷа 7-8 дона шифри навай вална. и пеши хонаай карочи. ин пеши хона ҷои светои плафон бировардагим полностью. дари оҳанӣ тарафа 82 кило дарои ай Россия рӯи кардагим. трезо ҳама пластики виши сортан. ҷайнаи ҷои барои телевизор розетка пазетка мондандай. корочи монтаж полностью евро монтаж кардагим. намедроем ба рӯи хона. ина ай дари калон дуромадем. и якум дар кухняй. кухняй корочи кухни 3 ба 3 ай 3 ба 3 кухняй. ин трубои ови гарм ови хунук ҷои умвалник ҳамаш тайёр кардагим демонтаж кардагим. стяжкаш рехтагӣ тайёрай. просто ёра мезани умвалника мечаспонӣ. айҷа меброем субе бачаҷонай пеш видео. айҷа меброем иси медроем. иҷа баня ай корочи. и баня ҳам 3 ба 3 ай.
ини ҳамаш трубои ови гарм, ови хунук инаи трубаи сиёе дидистин. И ай ҳаму скважина ов полни ба болера меояд. Якта ови гарм, якта ови хунук кухнӣ мерава. Ови гарм, ови хунук барои стиралкаи, ови гарм, ови хунук барои душивояй, бо ови гарм, ови хунук барои ваннай. Короче, ятаи дигаш барои умывальникай, ови гарм, ови хунук. Ана бародаро баням 3x3 ай. Ина нигоҳ кунед. Иҷада трубо буромадагиам полностью. Ина иҷада иҷои слившай барои ваннай. Иҷа ваннай, ҷои ваннай, установкаи ваннай. Ана иҷада барои душивои кабинай. Вихит. Ина вихитша душивои кабина мезанам иҷада. Короче, дутта иҷа ҳам душивой мешавад када проект шиқати, ҳам ваннай. Инай баня биромадем. Мерем ба меҳмонхона. Не меҳмонхонае 6x3. Ҳай меҳмонхона шкатураш задагиай полностью. Потолоко ҳама андова пандоваш кадагиай хушру чӣ дора. Фалга бузадагим, фалга задагим, фалгои ғавс задагим. Короче, ина деволо ҳамаш пеноблок, 30 қати хов кадагим пеноблокора. Шкатури меҳмонхона шкатуруша родбан қати задагим. Қумби нестай. Ина родбанои қазоқӣ қати задагим. Ина бо мерем. Ин хона и ҷои спални кӯдаквай. Хаиша камтар ремонт кадагим ози кӯдаквай инҷа хованд. Ҳам барои времян кадагишем. Ҳай бо одами харид худаш мекунад. Потолокҳоро ҳамаша ОСБ кадагим. Ҳай трезоан. Пол чиай? Ленолеумай полуш утеплител қати. Ана ин хона медурем бо ин спалня. Ин спални калон киҷа мешинан ҳози кӯдако. Ай проходи сини пишти хона мерафтагиай. Латок о меоям хел. Иҷа навес шидагиай полностью. Меоя. Ина агаро да инҷа сар мешавад пишти хона. Ина иҷа 1 метр мондагиам барои иҷада алейка мекунӣ гирди хонада. Иҷа агарот сар мешавад. Ина ин дарахтоан короче. Хай ина деҳқонӣ кадагимон. Замин ҳавло бар ин замини тоза як дона алафи бегона надорад. Я ҳандала пандала кадагим. Иҷара ҷо монда будум гуфтум ҳамҷа як кухни пухни мекунем. Короче, хай дастмо нарасида япа чӣ дурӯғ. Ана аку ина заминай. И дарахтон ай ҳар як мева яктаи шинондагим. Я нок, я шафтолу, я себ, я гелос, я зардолу, бо як килча шафтолу. Ина бояд тайдига иш чӣ буд нок буд ба фикрам. Инам чизе буд хирмо, ина дутта хирмо. Хай ина замино полностью ина замин поён ҳама маҳкам, деволо ҳама качествени фундамента нигоҳ кунед. Баланди хушрӯ. Ай исм хона. Ина видиш, ай сини пасай. Ай ина ишаки гуфти ҳама акам ки кабинети Гитлер времян кай ҳозирашда. Иҷа инамиҷа меоя пасови замин. Ҳозир ай пиш нишон додум ки якум видеода. Иҷа мебуроя мерава трубаро дидиси ина труба ҳастай. О мебуроя мерава. Хай замин ина деҳқониш. Гирди хона ҳама маҳками хушрӯай. Ягон чӣ надорад. Хай нами охиришда мегум ки апаҷон рости гап хонаро 600 та кадан ман надодам. Ми 650 та ҷои шидиш. Апаҷон 650 ҷои шидиш. Ҷа раиси маҳалла мон гуфт ки ай 700 камаш накун. Яки ма майла. Ми 650 ҷои шидиш апаҷон. Дарвоза ай сини дурнуш. Калиткаш ай сини дурнуш.
хайне ғишт пиштиш бигем ҳам хе падаркаш мекунем ғиштора удами хона харда 2000 дона ғишти пухта ғишти союзиянию нем касе бихара не ғиштош падаркай қатине шифро ҳай тандирам зана қидиш барои хича кадай устоги кадай тандира хишу часпонда е ҳамаш чотка я тандир хай качай ҳамаш 100% кор мекунад об 24 соат ай ариқ метони ҳуи бити бадриё агаротит брава инами чӣ хеле гуфтум дайроай карочи ина дайрои най дарахтоам най дарвозаи хона айсини берун камази қимби митиамай хидмай ина шебинам у шебини крупнишам барои раҳа гирифта будам барои ҳавлинора хабку бачаҷон ина дарахтоам полни ҳами сол шундагим дарахтоам полни ай хидмат хабку бачаҷон ина аки сёмка ай беруни хона нами хона ай и заборо не бари забор ҳамхе 47 метр дрози забор то поина то ҳамон хонаи ҳамсоярай ҳамхе мефрои карочи ҳамхе ҳисоб заборо хонаи пенаблок дохтагим пенаблока ба 30 хов кадагим 25 хати не 30 хати хов кадагим ҳамаи деволо перегородку амоли айдрун сёмка мекунам бо айни заборо полностью заборои май ҷаи раҳи ҳамсояй ана ҳозиҷа поиноваи замина нишон метим чӣ хел поинова мерава ҷаша кандагим труба мурбаша хов кадагим инами ина неҷа полностью и поинова ина трубара дидем иҷа меояд айнаи инами пеши дарвозаи ҳамсоя хати инами хе труба меояд инами поиноваи обшимонай кароч дӯстон ин хона дар шаҳри бохтар яъне ки дар хурғонтепа қарор дорад дар будёни нехи акамон худаш голос кард ки мақсад 750 табмонаш бо муомила мекунем рақамаша дестен дар ватсапаш бардоро бадроин зангш мезанем менависонен хулас ихтиёр дахтон боқӣ дар паноҳи худо боша бардоро дӯстон шумо агар ки хонадорон ё ки мошин ё ки замин ё ки ягон молу маҳсулот техника бошад агар метавонед дар рақамҳои мо муроҷиат кунед бардоро барои савдо кардан яъне ки барои фурӯхтан барои ҳамкориам метавонед занг бизанед дӯстон